ҳоло дар мамлакат давраи омодагӣ ба соли нави таҳсили 2025-2026 ҷараён дорад. имрӯзҳо волидайни хонандагони муассисаҳои таълимӣ барои фарзандонашон ба харидории ашёву лавозимоти хониш ва либосҳои мактабӣ машғуланд. дар шаҳри Турсунзода низ аз ҷониби соҳибкорону тоҷирон дар бозорҳои калон ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ва ашёҳои хониш ба роҳ монда шудааст, ки то оғози соли нави таҳсил идома меёбад. тибқи маълумоти шуъбаи маорифи шаҳри Турсунзода, соли равон мувофиқи нақшаи пешбинишуда 80 000 либоси ягонаи мактабӣ бояд истеҳсол карда шавад, ки аз ин теъдод то ба имрӯз 80% нақша иҷро гардидааст. ба истеҳсоли либосҳои ягонаи мактабӣ дар шаҳр корхонаи дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Умеди Сафия машғул аст, ки ҳамарӯза кормандонаш аз матоъҳои тайёр, либосҳои шинаму зебо ва ҷавобгӯ ба талаботи бозор омода менамоянд. ин корхонаи ватанӣ самти фаъолияташ асосан ба истеҳсоли либосҳои мактабӣ равона гардида, дар он занону бонувони маҳаллӣ, ки дар гузашта хонашин буданд, бо ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. дар баробари интихоби васеъ аз бозорҳо, падару модарони хонандагон либосҳои мактабиро аз ин корхона харидорӣ менамоянд, ки ба талаботи стандартӣ, гигиенӣ, техникӣ ва дигар меъёрҳо ҷавобгӯ мебошад. дар сехи дузандагӣ ҳамин корхонаи Умеди Сафия тӯли 1 сол зиёда аст корро фаъолият мебарам. мана ҳамкорони мо ҳаракат дорем ки либоси мактабиро таъмин намоем. матоъҳои мо пахтагӣ матоъҳои ватаниамон ҳастанд. мо ҳаракат дорем ки ба таби дили миҷозон духта расонем. корхонаи мо ба хонаамон наздик аст, ба ҳама шароитҳо ҷавоб медиҳад. мана чӣ хеле ки мебинед бо ҷиҳозоти замонавӣ ҷиҳозонида шудааст. рӯзи кориамон аз 8 пагоҳи рӯзӣ то 6 бегоҳи рӯзӣ вақти кори аз ҳар моҳ дар вақти муайян маоши худро мегирем. маврид ба зикр аст, ки ҷиҳати коҳиш додани ҳаҷми маҳсулоти воридотӣ ва афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, солҳои охир бо таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳукумати мамлакат коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд, ки таъсиси корхонаҳои дузандагии истеҳсолкунандаи либосҳои мактабӣ аз ҷумлаи онҳост. духти либоси мактабӣ дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва бо риояи стандарти давлатии либоси мактабӣ ба роҳ монда мешавад. айни замон дар шаҳри Турсунзода 128 муассисаи таълимӣ аз ҷумла 92 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 6 муассисаи типи нав, 1 литсеи интернати шаҳрӣ, 16 муассисаи таҳсилоти умумӣ асосӣ ва 13 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ фаъолият менамоянд, ки дар онҳо 74396 хонанда ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд.